Салом алейкум бародарои азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ки тансиҳати хонобод ҳастем. Ҳамон хоҳара ки мақсад рафтем духтем ша вазъиятош безе будан. Ана ҳамин рӯз бародари мо даъват кардем, омад ба назди мо. Бахшиш пурсид. Яъне дар ҳузури ин бародаро мақсад ана ҳама тавбатош ҳама чиза ба кала гирифт. Ман чӣ гуфтанӣ ҳастам? Гуфтанӣ ҳастам ки ба ҳама падарон модароне ки мақсад мара мебинанд медонам, ба он хоҳарое ки мақсад мара мебинанд тариқи YouTube, TikTok, илтимос аз ҳама шумо хоҳӣ дорам. Вақте ки шумо ба Федератсияи Россия мебиёед, шумо ақаллан никоҳ кунед. Шумо бе никоҳ чӣ хеле шумо мебиёед, қат яка зиндагӣ мекунед. Албатта ки ҳеч кас дар ин шаҳри Москва кафолати шуморо ҳеч кас ба гардан намегирад. Гарантия шуморо ҳеч кас ба гардан намегирад. Барон хара ҳеч кас ҳам ташвиш кардан дар кор нест. Мо ҳамаро публикаро дар ба як пул андохтем. ин бачаро омад бахшиш пурсид, ина бачаҳо дар пеши ман. Мақсад ина бародари мо Алишер, ина бародари мо Зураб гап занем шумо. Салом алейкум бародари азиз. Чӣ хеле ки доктор қайд кардан, мо бародаро хотиштем мирни бигем и масъаларо дидем ромадем. Хоб забонхатша гирифтем. Мақсад аму тавбатошо ба гардан гирифт, тавбатошо мекуна иншалло. Хоб мирни ҳал кардем. Ана чӣ гуфтанем бародаро? Бародаро ҳар куҷое ки мақсад агар як зани тоҷик, як духтари тоҷик мисол дар пастӣ мегалта, бояд ҳаракат кунем, дастша гирем ки но вақте ки як каса дастша мегирӣ, ҳаракат кун ки бин ки ту кира дастша гирифте суди. Мо ай ночори занако истифода бурда бояд мо истифода набарем. Боқи худо ҳофиз. Ва гуфтанӣ ҳастам ки ҳамин кӯшиш кунем ки ҳамин проблемаро мо худмон ҳал кунем. Модарои тоҷика, падарои тоҷикаро мо тоҷикои худмона пас назанем дар дигар ҷо. Мақсад ки як аз проблемаи моро бурора. Ана проблемаро мо худмон ҳал кардем дар муддати кӯтоҳ иншоаллоҳ. Ана шуморо дар ҷое ки бошед кӯшиш кунед ки айби якдигарта худтон рӯпӯш кунед. Ина бародар Зурабҷон чӣ гуфтанӣ ҳастӣ? Ман гуфтанем ки хай намин мисол кор ҳамешид. Ина мо мисол ҳал кардем. Гуфтанем ки ҳамун занакои тоҷик, мардакои тоҷик, ҳамин раст ки як ҷо шидан, бия муомила да биёянд. Мисол никоҳ кунанд ё ягон кори айпа зиндагӣ шаванд. Ҳар одама дар ҳар ҷо надавонанд ака мисол. Ҳар одама бо пага бо катиш якҷоӣ нашаванд ваъди ҳамин кор мисол. Ҳамин хаст? Бале. ҳаракат кунем имина апа хоро имина барои шумо мегум. ҳаракат кунем ки як кас қате ки додагирифт мекунед, шумо нигоҳ кунед ки бо ки додагирифт дорем, бо ки сар кор дорем. Ё бародаро шумо мисол. Барои ки шумо апа хоҳарои моен, мисол агар як миллати бегона вақти шумо да гап мезанам, мо уже ҷони мо дар мекунем, мо ҳаракат мекунем. Неки кам паставид карданам ку басш кунен. Барои ки аяк бечора истифода бурда вайрам пора дақиртак монда, айвай пулканию и корорам айбайн барем. Ина ҳозир мо омадем, ҳамаша ҳал кардем мирна, иншолло ана ҳамаш хуб шид. Боқи худоҳофиз, худо ҳаматонро нигоҳбон. ҳама акай гунаҳгор чӣ гуфтанӣ? Хай бахшишта гуфтӣ, овода дар кор неста. Акай зура буҷед. Хадиш гап назана. Бахшиш пурсагия, тамом буҷед тавбаторо ба гардан гирифтагия иншолло. Дар ҷое бошед соғ саломат бошед. Худованд нигоҳбон бошад. Тамом. Иншолло ина раҳмат барои ин акоам, ина мисол ин бачаҳам ҳама хизмат кардам. Мисол мақсад тоқа набудаем, ягон кас тоқа набудаем мақсад. Худо нигоҳбон бошад. Саломат бошед.